имрӯз бо дар назардошти таърих ва хусусиятҳои хоси қадима ҷашни наврӯз ҷаҳонӣ гардид, ки он беш аз 6000 сол умр дорад. ҳамасола иди байналмилалии наврӯз бо шаҳомати хоса таҷрид мегардад. масъулин ва бошандагони хона интернати бемориҳои рӯҳии шаҳри ҳисор низ фарорасии баҳори нозанин ва наврӯзи хуҷастапайро бо риояи анъаноти миллӣ ва дар рӯҳияи ватандориву эҳтиром ба арзишҳои миллӣ пешвоз гирифтанд. боиси ифтихор аст, ки имрӯз дар тамоми минтақаҳои Тоҷикистони беҳиштосо истиқболи наврӯзи оламафрӯз бо тантана ҷараён дорад, ки масъулин ва бошандагони хона интернати бемориҳои рӯҳии шаҳри ҳисор низ ин ҷашни бозсоринро бо як шуҳӯҳ шоҳомади хоса истиқбол намуданд. бошандагони ин муассисаи тарбиявӣ аз фарорасии баҳори нозанин бо рӯҳияи баланди ифтихору сарфарозӣ истиқболи иди аҷдодӣ наврӯзи оламафрӯзро ҷашн гирифтанд. аз ҳар гӯшаву канор садои тантанаи ин ҷашни зиндагисоз ба гӯш мерасад. воқеан наврӯз ба ҳама шодиву хурсандиҳо арзанда аст, зеро бузургони мо фармуданд, ки ҳар кас талаби наврӯз кунад ба хуррамиву ободӣ ва шодиву нишод берасад. гарчанде ҳазорсолаҳо гузашта бошад, ҳам то ба имрӯз ин ҷашни кӯҳан ҳамасола аз нав эҳё мегардад ва миллати тоҷикро ҳамчун миллати соҳибтамаддун муаррифӣ менамояд. сараввал масъулини хона интернати бемориҳои рӯҳӣ ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор ба ифтихори наврӯзи байналмилалӣ ҳозиринро табрику таҳният гуфта қайд намуданд, ки яке аз хислатҳои неки наврӯз он аст, ки мардумро ба ҳам меорад, кинаҳоро аз дил берун мекунад, эҳёгарии саодат, меҳру садоқат ва рафоқати хоса бо анъаноти некаш мебошад. муассисаи давлатии хона интернати беморони рӯҳи шаҳри ҳисор дар назди агентии давлатии ҳифзи иҷтимоӣ, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунад. имрӯз дар муассисаи номбурда айни замон 238 нафар бошандагон зиндагӣ карда истодаанд. хеле ки ба ҳамагон маълум аст, имрӯз дар саросари мамлакат, дар саросари кишвари ҷумҳурии Тоҷикистон иди наврӯзи байналмилалӣ қайд карда шуда истодааст ва мо ҳамчун роҳбари муассисаи хона интернати беморони рӯҳии шаҳри ҳисор аз фурсати муносиб истифода бурда имрӯз дар саҳни муассисаи худ бо кормандони худ, яъне ки наврӯзи имсоларо ҷашн гирифта истодаем ва аз фурсат истифода бурда мехоҳам, ки аз номи худам ва аз номи коллективи муассисаи номбурда тамоми нафарое, ки дар ин ҷо хизмат мекунанд, ба шахсони эҳтиёҷманд, муҳтоҷ ва онҳо эҳтиёҷи хизмати моро доранд, албатта изҳори миннатдорӣ намуда пеш аз ҳама ба онҳо сиҳатӣ ва саломатӣ, баъдан умри дароз ва мехоҳам, ки дар хонадонашон фақат тинҷиву оромиву файзи баракат ва фақат гирияи тифле бошад. боз як бори дигар иди наврӯз ба ҳама муборак бод. шодиву хурсандии кормандон ва бошандагони хона интернатро дар ин рӯз ҳадду канор набуд. дар ҳама ҷо сӯзаниву чакан намоиши ҳунарҳои аҷдодӣ хеле рангорангу зебо ороста шуда буд. ин ҳама далел аз он аст, ки расму суннатҳои зебои қадима то ба имрӯз бо эҳтироми хоса ҳифз гардидааст ва аз ҷониби имрӯзиён гиромӣ дошта мешавад.